президент тоҷикистон эмомалӣ раҳмон рӯзи 25 майи соли 2024 дар суханронияш дар мулоқот бо раҳбарони фаъолони вилояти хатлон дар ноҳияи Данғара бекору беоб мондани ҳазорҳо гектар замини киш дар ин вилоят ва дигар минтақаҳои ҷумҳурӣ интиқод кард. эмомалӣ раҳмон гуфт то рафт шиддат гирифтани ҳолатҳои буҳронӣ дар ҷаҳони имрӯза аз ҷумла низоъҳои мухталифи минтақавӣ, таҳримҳои иқтисодиву тиҷоратӣ, тағйирёбии иқлим ва оқибатҳои он аз ҷумла хушсолии пайи ҳам моро водор менамояд ки барои тобовар гардонидани иқтисоди тоҷикистон ба таъсири манфии омилҳои берунӣ ва ҳифзи амнияти ҳузурхавории кишварамон аз тамоми иқтидору захираҳои мавҷуда самаранок истифода барем. ӯ гуфт дар 4 моҳи аввали соли 2024 дар кишвар ба маблағи 5 миллиарду 158 миллион сомонӣ маҳсулоти кишоварзӣ истеҳсол шудааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 7.1% зиёд аст. тақрибан нисфи ин нишондиҳанда аз ҳисоби кишоварзӣ вилояти хатлон аст ки дар моҳи январ апрели соли 2024 ба маблағи 2 миллиарду 350 миллион сомонӣ маҳсулот истеҳсол карданд ки нисбат ба ин давраи соли гузашта қариб 8% зиёд мебошад. эмомалӣ раҳмон гуфт албатта ин хуб аст, аммо имкониятҳо барои рушди соҳа ҳолу ҳам зиёданд. эмомалӣ раҳмон сипас камбудиҳои соҳаи кишоварзии вилояти хатлонро баршумурд ва аз ҷумла зикр кард ки дар 4 моҳи аввали соли ҷорӣ ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти растанипарварӣ дар шаҳру ноҳияҳои Норак 56%, Темурмалик 29%, Данғара 11%, Кӯшониён 5-6% ва маҳсулоти чорводорӣ дар ноҳияи Ёвон беш аз 7% коҳиш ёфтааст. дар вилоят заминҳои партов ҳолу ҳам зиёд буда майдони онҳо 16000 гектар аз ҷумла замини обии зиёда аз 14000 гектарро ташкил медиҳанд. дар чунин шароит 18 пойгоҳи обкашӣ фаъолият надоранд ки боиси беоб мондани беш аз 5000 гектар замин гардидааст. инчунин дар вилояти Суғ 16 ва шаҳру навоии тобеи ҷумҳурӣ 22 пойгоҳи обкашӣ фаъолият накардааст ки мутаносибан 3800 гектар ва 3300 гектар замин бо об таъмин нагардидааст. соли 2023 дар шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон бинобар корҳои ғайриқаноатбахши хоҷагидорӣ қариб 900 гектар заминҳои корами обӣ аз гардиши кишоварзӣ берун монданд. эмомалӣ раҳмон дар идомаи суханронияш ба мавзӯи назар ба нақша кам шудани картошка ва пахта пардохт ва дар ин робита як силсила арқоми омори ба гуфтааш ташвишоварро зикр кард. эмомалӣ раҳмон ҳамчунин аз он изҳори нигаронӣ кард ки истеҳсоли гӯшти парранда дар Тоҷикистон дар моҳи январ апрели соли 2024 нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 24% коҳиш ёфта ҳамагӣ 12,2 ҳазор тоннаро ташкил дод. ба гуфтаи эмомалӣ раҳмон дар як қатор корхонаҳои паррандапарварии вилояти хатлон истеҳсоли тухм низ коҳиш ёфта аз ҷумла истеҳсоли тухм дар ноҳияи Панҷ 1.9 миллион дона, дар шаҳри Леваканд 118,000 дона, дар ноҳияи Ёвон 132,000 дона кам шудааст. дар айни замон эмомалӣ раҳмон аз он тавсиф кард ки дар моҳи январ апрели соли 2024 аз кишвар 84,3 тонна маҳсулоти кишоварзӣ ба маблағи беш аз 1 миллиард сомонӣ содирот шудааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта қариб 50% зиёд мебошад. эмомалӣ раҳмон гуфт вилояти хатлон дар самти содироти меваю сабзавот бахусус меваю сабзавоти барвақтӣ иқтидори бузург дорад, вале истифодаи ин имкониятҳо ҳанӯз ба таври кофӣ баро монда нашудааст.